ин абармарди таърихӣ на танҳо меъмури нахустини пойдевори давлатдории муосири тоҷикон, балки посбони асолати миллӣ дар тӯфони ҳаводиси айём буд. ӯ соли 1881 дар деҳаи зебоманзари Чашми Қозӣ, ки дар оғӯши кӯҳсори ноҳияи Рашт воқеъ гаштааст, чашм ба олами ҳастӣ кушода, аз обу хоки ин марзу бум дарси ватандӯстӣ омӯхт. дар замони қатлу ғорат ва бозиҳои сиёсии сарнавиштсоз маҳз хиради ин нобиғаи миллат монеъ шуд, ки номи тоҷик аз харитаи ҷаҳон ва саҳифаҳои рӯзгор маҳв гардад. вай бо ҷасорати бемисл ҳастии худро вақфи наҷоти миллат намуда, дар баробари тӯфони хатарҳо чун кӯҳи истиқомат қомат афрохт ва ҳуқуқи мардуми моро барои доштани хонаи умед бо сарбаландӣ ҳимоя кард. ҳарчанд дар роҳи адолат ҷони худро нисор кард ва қурбонии тӯҳматҳои бераҳмонаи замон шуд, аммо номи ӯ ҳамчун рамзи истиқлол ва шараф дар қалби ҳар як тоҷик абадӣ нақш баст. имрӯз нигоҳи нуронии ӯ аз рӯи асъори миллӣ ва пайкараҳои бошукӯҳаш дар майдонҳои марказӣ гувоҳӣ аз эҳтироми бепоёни халқ ба ин марди фидокор медиҳанд. ин шахсияти бузург, ки унвони олии қаҳрамони Тоҷикистонро бо хуни дил соҳиб шудааст, Нусратулло Махсум